Видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. Нархи хонаҳо сар мешаванд ай 55 ҳазор сомон. Якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Зафаробод. Як хонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 3 квадрати метр. Ремонти хонаҳо миёна, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 55 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. Дар видеонавор лайк бигузоред. Як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 28 микрорайон, 6 сотиқ замина, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Гирдаш маҳкам аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Нархаш 350 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, 5 сотиқ замина, 7 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Гирдаш маҳкам аст. Ремонти хонаҳо замонавӣ. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Нархаш 400 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон. Ду хонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 40 метри квадратӣ, новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Доми сеошонага. Хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 240 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 33 микрорайон, ду хонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 50 метри квадратӣ. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Евроремонт, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 265 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, се хонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 87 метри квадратӣ, новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро фавран фурӯхта мешавад. Нархаш 495 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон, якхонага квартира дар 10 ошона қарор дорад. 49 квадрат метр новостройка аст. Хона без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Доми 12 ошонага. Хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 150 000 сомонияи бародарон бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипрозем, военный городок, сехонага квартира дар 13 ошона қарор дорад. 60 квадрат метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 340 000 сомонияи бародарон бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, сехонага квартира дар 3 ошона қарор дорад. 77 квадрат метр. Ремонти хонаҳо миёна. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хонаро бо ҳама чизи чораш срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 222 000 сомонияи бародарон бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 58 метри квадратӣ новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 280 000 сомонияи бародарон бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. Агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротонро ҳатман дар комментария нависед. Хайр, дӯстони азиз, ҳама саломат бошед. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. Хайр, дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. Хайр.